ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мошинҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз дар навори имрӯза мо якчанд намудҳои мошинҳои арзонро баҳри шумо пешкаш менамоем ва бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар ба шумо чунин мошинҳои арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. шахсоне ки бори аввал дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. хуб дӯстони азиз, мегзарем ба мошини яким мо Opel Astra G мебошад. солш 1998, моторш бошад 1.6, бензин газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 43000 сомон, ба рубли имрӯза агар бигардонем 234000 рубли русӣ мебошад. номерои соҳиби мошин дар экрани мо шумост. ҳар яки шумо метавонед занг зада маълумоти хеле хубро аз худи соҳиби мошин дастгирӣ намоед. хуб дӯстони азиз, мототсикл солиш 2022, моториш 200 куб, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол бошад дар ноҳияи Данғара ҷойгир мебошад. мототсикл нархиш 12000 сомон, ба рубли имрӯза бигардонем 65000 рубли русӣ мебошад. соҳиби мототсикл гуфтагие ки бо муомила мекунем. хуб бародарҷонои шама, мототсиклай солиш 2022 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол ҷойгир мебошад дар шаҳри Душанбе. нархиш 12000 сомон, ишам ба рубли русӣ бигардонем 65000 рубли рус мебошад. рақамҳои соҳиби мототсикл дар рӯи экрани ҳар яки мо шумо занг зада маълумоти бештар аз худи соҳиби мототсикл пайдо намоед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо ВАЗ 21 мебошад. солиш 2005, моторш бошад 1.6, бензини холи, коробка передаcha бошад, механика. мошинча қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 14000 сомон, ба рубли имрӯза бигардонем 76000 рубли русӣ мебошад. занг зада маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо намоед. хуб мошини навбатии мо ВАЗ нива мебошад. солиш 1988, мотор объёмиш 0.6, бензин газ, коробка передаcha бошад, механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат ҷойгир мебошад. нархиш 25000 сомон, ба рубли имрӯза бигардонем 136000 рубли русӣ мебошад. соҳиби мошин гуфта ки занг бизанем, бо ягон чи муомила мекунем. азиз, мошини охирони мо Mercedes Benz мебошад. солиш 1989, мотор объёмиш бошад 2, бензин газ, коробка передаcha бошад, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хач састиан чахтонам дидестем бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш 19000 сомон мебошад, ба рубли имрӯза бигардонем 103 рубли русӣ мебошад. боқӣ хонобод сарбаланд бошед то навори оянда.